маблағ ҷамъкунӣ куллан манъ аст ва дар асоси низомнома ҳар як муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ оиднома дорад. Оидномаи худро ки сардорони райёсат ва мудирони шӯъбаҳои маориф тасдиқ мекунанд ва дар банди яке аз бандҳои ҳамон омада шудааст, ки барои баъзе корҳои хайру эҳсонкорӣ фақат танҳо аз ҷониби кумитаи падару модарон ҳуқуқ доранд, ки муаллим, омӯзгор, роҳбари муассиса ҳуқуқи маблағ ҷамъкунӣ куллан надорад. Барои корҳои эҳсонкорӣ танҳо кумитаи падару модарон махсус ҳамун суратҳисоб дорад муассиса. Метавонанд ки якҷоя падару модарон ҷамъ шаванд, ягон ҳоҷатхона бисозанд ё ки синфхонаҳоро ремонт кунанд, танҳо кумитаи падару модарон ҳуқуқ доранд. Куллан маблағоварӣ ҷамъ карданаш куллан манъ аст ва дар бораи боз тибқи талаботи банди 9 моддаи 6 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор оварда шудааст, ки омӯзгор уҳдадор аст аз таълимгиранда барои таҳсил, таъмири биноҳои муассисаҳои таълимӣ, обу нав ва нашрияҳо, гузарондани дарсҳои кушод, зод рӯзи омӯзгор, занги камолот, рӯзи омӯзгор, аттестатсияи аз синф ба синф гузаронидан ва хатм, театр, кино, корҳои ободонӣ, харидани маводи таълимӣ, методи, аёниятҳо, воситаҳои техникӣ ва лавозимоти дигари таълимӣ маблағ талаб накунад.